дастгирии ятимону бепарасторон, маъюбону барҷомондагон ва оилаҳои ниёзманд дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати кишвар мақоми меҳварӣ дошта, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша дар ҳаққи чунин нафарон ғамхорӣ зоҳир менамоянд. дар идомаи чунин тадбирҳои башардӯстона ба 91 нафар тарбиятгирандагони хонаи кӯдакон ва мактаб-интернат барои кӯдакони қувваи босираашон суст ва зарири шаҳри Исфара дастархони идона ороста шуда, тӯҳфаҳои роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки аз маҷмӯи сару либос, пойафзол ва шириниҳо иборат буд, тақдим гардид. зимни тақдими тӯҳфаҳо таъкид намуданд, ки таваҷҷӯҳи давлату ҳукумати мамлакат, хоса пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба таълиму тарбияи кӯдакону наврасони ятим ва дорои имконияти маҳдуд доимӣ буда, ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоиди нигоҳубин, таҳсил ва табобату тавонбахшӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. омӯзгорону парасторон ва волидайни тарбиятгирандагони хонаи кӯдакон ва мактаб-интернат барои кӯдакони қувваи босираашон суст ва зарири шаҳри Исфара барои ғамхорию дастгириҳои ҳамешагии роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзи сипосу миннатдорӣ намуда, иброз доштанд, ки имрӯз ҷиҳати таълиму тарбияи кӯдакону наврасон шароити мусоид фароҳам буда, биноҳои маъмурию таълимӣ, хобгоҳ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон таъмиру навсозӣ карда шудааст. маводи ғизоии сару либос ва лавозимоти зарурии таълим бошад, саривақт аз ҷониби ҳукумати кишвар ва сарпарастон дастрас карда мешавад. иброз гардид, ки бо назардошти ин ҳама ғамхориҳо онҳо тасмим гирифтанд, ки ба раванди таълиму тарбия беҳбудӣ бахшида, фарзандони миллатро дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва хештаншиносӣ ба камол расонанд. راهبر دولت همیشه غمخوار یتیمان و معیوبان، بپرستاران و بینوایان و قشر نیازمند جامعه هستند که من امروز هم در مؤسسه مکتب اینترنت مخصوص بچگان قوه باسرایشان سوست و ضریر شهر اسفره از نام پرزیدنت کشورمان محترم جناب عالی مجموعه سر و لباس، پایافزال و شیرینی ها تقدیم کرده شد. ما از این غمخواری های پیشوای ملت خوشنود بوده منتداری صمیمی خود را بیان می‌نماییم. марҳила ба марҳила таҳким бахшидан ба фаъолияти муассисаҳои таълимӣ барои ятимону бепарасторон ва маъюбон имкон дод, ки сифати нигоҳубин ва таълиму тарбия дар онҳо беҳтар шуда, кӯдакону наврасон таҳти ғамхории давлату ҳукумати мамлакат қарор дода шавад ва дар оянда ҳамчун шахсони фаъолу комилҳуқуқи ҷомеа ба камол расанд.